Салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. имрӯз ҳамроҳ чебуреки тайёр мекунем ва ҳозир дар аввал хамирашро тайёр мекунем. Дар ин ҷо ман як дона тухм ва каме намак андохтам. Дар ин ҷо қариб 500 мл зардоб мебошад. шумо метавонед шир истифода баред ё ки об истифода баред, фарқ надорад. ҳозир каме зардоб меандозем ва орд меандозем. Дар ин ҷо 300 грамм орд мебошад. тамошобинони гиромӣ, ман хамирро тайёр кардам. Хамир бояд ана ҳамин хел мулоим шавад ва акнун ба болои хамирро мепӯшонему ва ба як тараф мегузорем ки каме хамири мо дам гирад. Ва акнун мегузарем ба тайёр кардани маҳсулоти дохилии чебурекҳо. Дар ин ҷо ман қариб ки ним кило гӯшти қимакардаи гов дорам ва дутои дига ана ҳамин хел пиёзҳои калон дорам. Агар ки аз шумо майдатар бошад, метавонед 4 пиёз истифода баред. Ва акнун ҳозир пиёзро майда реза карда ман пиёзро майда реза кардам ва акнун каме намак мепошем, каме дигар мурч мепошем. омехта мекунем акнун гӯшт ва пиёзро. гӯшт ва пиёзро омехта кардем ва акнун каме дигар об меандозем ба гӯшт ва пиёз, то ки чебурекҳои мо боз сочни шавад. Бо забони русӣ гӯям ва омехта мекунем ша. тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, ман зуволаро аллакай тунук кардам. Зуволаро як лух тунук кардам. тамошобинони гиромӣ, ман зуволачаҳоро буридам, ана ҳамин хел шуданд ва акнун ба зуволачаҳо гӯшт меандозему мепечонемшона. як қошуқ гӯшт меандозем ва ман каме ба гирди анамин зуволача об мепошам, барои он ки дар вақти зувола тунук кардан ман камтар бисёртар орд андохтам. барои ҳамин гуфтам ки яке дар вақти сурх кардан кушода нашаванд, барои ҳамин камтар об пошидам ша. тамошобинони гиромӣ, ман ҳамаи чебурекҳоя тайёр кардам, яъне печондам ва ҳамагӣ 12 дона шуданд ва ман ҳозир 6таша сурх мекунаму 6таи дигаша бошад ба яхдон мемонам, боз пагоҳ баъд сурх мекунам шуна. тамошобинони гиромӣ, равған таспир чебурекҳоро меандозем. ана ҳамин хел акнун бояд ки дар алови баланд чебурекҳои мо сурх шаванд. тамошобинони гиромӣ, чебурекҳои мо низ тайёр шуданд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои таом. рафтем ака. тамошобинони гиромӣ, мо имрӯз бо Москва рафтестем. дадаш имрӯз Москва кати кору борошон кати, аммо ҳам хел тамошо катишон мерем. Нилуфар нилуфар киртачаша пӯшондам ша, ҳамаи шохчаҳош безеб шуд. берун шамол рафтем. ҳаво не ки зур, ҳаво беҳад нағз хушрӯ, лекин шамолак. нилуфар ҳамаи игрушкаҳоша як бора гирифтай.
و контейнерда каптар печени гирифта мешавад, бо каптар сок гирифта мешавад, яке раҳда гӯшно нашавад, барое ки мо то соатҳои 8 қариб ки буруем, то соатҳои 8 бо Москвада қариб раҳ дада. мо ҳози митина омадаги ҳастем. Дадаш кору бори худшон кати, мо анами тараф омадем камтар Нилуфар бозӣ кунад. Чипсы положи! мо Нилуфар кади дадаша интизор ҳамҷода штаем. Нилуфар хела давиду париду. Я тоже. Детский площадкада хела давида бозӣ кард. Эти машинки. Это Давид. Птичка. Идешь, идешь. I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. We were forced to be human, and then the world came after, and I had never questioned it. And they said it was wrong. Мана хонаи мо якта бабочка даромада, шофара даромада. Бабичек. Бабочка буда. Ты бабочек, это бабочек. Ай берин даромада, я хона пеши Нилуфар даромада. Бабочек. Ана тамомак бабочка каси ба ҳазур шиштак бозӣ карда мешинада. Бабочка. Вай, қапида эша бабочка сараште охи. Вай уфа меша сараште.